салом, хабарҳои муҳими радиои озодиро аз рӯзи панҷшанбе 22 январ ман Хиромон ба қозода тақдим мекунам. боришоти зиёди барф дар рӯзҳои охир ҳаракати мошинҳоро дар шоҳроҳи Душанбе-Чаноқ бо мушкил рӯбарӯ кардааст. ширкати IRS масъулин роҳ мегӯяд дар километри 48 то 74 хавфи тармафароӣ вуҷуд дорад. бо ин ки роҳи пайвасткунандаи пойтахт ва шимоли Тоҷикистон боз аст, бар асари барфи зиёд ва ҳам яхбандон баъзе ронандаҳо баъди берун шудан аз туннели Истиқлол беш аз 70 километр роҳро то Душанбе дар 8 соат тай кардаанд. Арма набуду, просто роҳ маҳкам буд, товка карда. Раису ҷавоб доданд, ҳамин дуланора раъс уста ҷавоб доданд, тарозу ҳамин сумагидна ҷавоб доданд. Боло рафтан омондагӣ буд. 3 сутка кам аз он монда, 3 сутка. барф задеста, барф баланд. Хай мошинчои майда рафтаги саб пробка шудаги. Хай кушодастан. Хай илтимос мекунам ки мошини майда занҷир панҷирошона гиранд. аз он накам монад. Душанбе-Чаноқ танҳо роҳи заминиест ки пойтахти Тоҷикистонро бо вилояти Суғд мепайвандад. рӯзномаи сиёсиву иҷтимоии Азия плюс 15-солагӣ чопи нахустин шумораашро таҷлил кард. ин яке аз нашрияҳои пешқадами Тоҷикистон аст ки таҳаввулоти ахири кишварро бо хабару гузоришҳо ва мақолаҳои таҳлиливу танқидӣ ба забони русӣ пӯшиш медиҳад. ҳоло ин нашрия 2 бор дар ҳафта бо теъдоди 15 000 адад дар ҳаҷми 16 ва 40 саҳифа нашр мешавад. дар тӯли 15 соли фаъолияташ ин нашрияро на як бор барои чопи матолиби танқидӣ баъзе мақомдорон ба додгоҳ кашонданд. дар телевизиони вилоятӣ SM1 Хуҷанд навори оперативии иқрори муттаҳамони лату ва куштори ноболиғи ятиме намоиш дода шуд ки шаби 15 ба 16 январ дар бозори Назари неки ноҳияи Бобоҷон Ғафуров рух додааст. наворҳои видеоӣ ки аз саҳнаҳои бозпурсӣ шудани муттаҳамони марги пурхушунати Зиёдбек Ҷӯраев шогирди ятимхонае дар Чкалов бардошта шудаанд, иқрори раиси бозор ҳоҷи Рустам Ҷӯраев ва посбонони бозорро намоиш медиҳанд. ба шаҳодати як посбони боздоштшуда, раиси бозор вақти дар ҷои дуздӣ доштани ноболиғон ва аз забони худи онҳо шунидани ин ки ятим ва гурусна ҳастанд, бидуни даъвати милиса ҳарду писарро шадидан латукӯб мекунад. Зиёдбек Ҷӯраеви 17 сола ятими кул зуд ҷон медиҳад. ятими дигар Эраҷи Соев бо ҷароҳатҳои сангин ба беморхона интиқол ёфтааст. мақомоти тоҷик мегӯянд давлати чин мехоҳад яке аз пурбаҳстарин корхонаҳо Тоҷиказотро ба кор андозад. пешниҳоди чиниҳо ба роҳ мондани технологияи гази ангишт барои тавлиди маҳсулоти корхона будааст. дар ин бора рӯзи панҷшанбе Шавкат Бобозода, вазири саноат ва технологияҳои нави Тоҷикистон дар мулоқоташ бо журналистон хабар дод. از انگشت گاز گرفته 23 سال تا برنامه داشتیم. امروز خطایی و چنین تکنولوژی پیشنهاد کردم. این یک خطایی نیستند. در حقیقت اون شرکت‌های اروپایی هستند. Тоҷиказот замоне корхонаи азими истеҳсолкунандаи нуриҳои минералӣ ҳоло дар умқи баҳсҳои додгоҳӣ қарор дорад. соли гузашта додгоҳи иқтисодии Хатлон саҳмдорони ин корхона соҳибкорони украинӣ ва тоҷик Дмитрий Фирташ ва Хайрулло писари Зайд Саидовро аз саҳмияҳояшон маҳрум карда корхонаро ба моликияти давлатӣ табдил дод. Фирташ бо ин ҳукм розӣ нест. дар ноҳияи Ховалинг 5 масҷиди маҳаллиро дар ихтиёри 10 хонаводаи нодор қарор доданд. дар миёни онҳо 2 масҷиди ҷомеъ ҳам будааст ки ба гуфтаи мақомот худсарона сохта шуда санаду ҳуҷҷат надоштанд. аз ин 5 масҷид 3 тоаш бо роҳи ҳашар ва бо саҳми сокинони маҳаллӣ бунёд шуданд. ҳамон 5 та масҷидро ба хонаи иstiqomati хонаи камбизоат бардошт ва ба хоҳиши худи ҳамон шаҳрвандо ордер карда ба шаҳрвандои ҳамон қишлоқ кардам ки эҳтиёҷманд аст дар камбизоат ордер карда ҳамон одамро ва барои дарёфти хабару видеои бештар ба сайти интернетии радиои Озодӣ, шабакаҳои иҷтимоии Facebook, Twitter, YouTube ва замимаи радиои Озодӣ барои телефони ҳамроҳ муроҷиат кунед.